салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. Ва барои маълумотҳои бештар ба сайти islamedic.ru дохил шавед. Силка дар комментария ва ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи восе дар наздикии роҳи Кӯлоб восе мебошад. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, таги хонаҳо подвал мебошад. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. нархаш бошад 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зан ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Гипрозем. дукомната квартира дар 7-ум этаж қарор дорад. 63 метр квадрат нархаш бошад. 128 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Шоҳ Мансур. якомната квартира дар 1-ум этаж қарор дорад. 28 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздик хона банк, мағоза, дорухона ва ғайраҳо мебошад. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хонаҳо маълумоти зиёдро дастрас намоед. обсиве доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Фирдавсӣ. дукомната квартира дар 2-ум этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 122 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Шоҳ Мансур. якомната квартира дар 3-ум этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Сино. якомната квартира дар 4-ум этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 147 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Фирдавсӣ. якомната квартира дар 2-ум этаж қарор дорад. 34 метр квадрат нархаш бошад. 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Городок. якомната квартира дар 7-ум этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
об све дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира айни ҳол коробка мебошад. Харидори аниқ бошад. Рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, диагностика, яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 225 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. Харидори аниқ бошад. Рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.